салом дӯстон, Реал Мадрид кӯшиши онро дорад то дигар ҳолате мисли Мбаппе дар равзанаи трансферӣ рух надиҳад. Онҳо барои такрор нашудани чунин воқеот пешакӣ ҳамаи масъаларо ҳал фасл карда шояд забонхат ҳам гиранд. Аз ҳозир дастаи шоҳона дар талоши он аст ки ҳадафҳои асосиро барои фаслҳои навбатии трансферӣ муайян кунад. Аллакай 2 нафар дар феҳристи Фиорентина қарор дорад. Ҳардуи онҳо дар мавқеъҳои якуми ҷадвали тартибдодаи Реал мавқеъ гирифтанд. Имрӯз мо дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Дӯстон, дар ин ҳафта моро ҷолибтарин бозиҳо интизоранд. Бавария баъди таваққуф мехоҳад 3 имтиёз аз Байер ситонад. Арсенал бозии душвор муқобили Тоттенхем дар дерби Лондон дорад. Интер бо дастаи Мавриньо вориди майдон мешавад. бозии асосӣ бошад дерби Манчестер ба ҳисоб меравад. оё Холланд метавонад шумораи голҳояшро зиёд кунад? тамошои бозиҳоро бо 1x шавқовартар созед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ин ҳам муҳимтар бонус то $100 бо промокоди AMG0777. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. дастаи шоҳона яку якбора ба ду бозингари Манчестер Сити Жоао Кансело ва Эрлинг Холланд мароғ зоҳир кардааст. дар мавриди Кансело бояд донед ки Реал ҳанӯз дар вақти дар сафи Валенсия бозӣ карданаш ба ӯ таваҷҷӯҳ дошт, аммо дар хариданаш фаъолии зиёд нишон надод. бисёриҳо ҳайрон мешаванд ки чӣ гуна Реал ҳамон вақт Канселоро аз даст дод. ҳадди аққал замони дар Ювентус бозӣ карданаш агар ӯро мехарид хело беҳтар мешуд. айни ҳол Реал ният кардааст ки соли 2023 дар фасли тобистони ин футболбозро бо арзиши 40-50 миллион евро бихарад, вале ба ин нарх бовар кунед ҳеҷ кас розӣ нахоҳад шуд. Зинченко ва Кукурела бо арзиши аз ин қиматтар харида мешаванду наход яке аз беҳтарин латералони солҳои охир 50 миллион евро арзиш дошта бошад. худатон бинед. якум ин ки дар олам кам бозингарон хуб дар мавқеи дифоъгари канорӣ пайд мешаванд. дуюм, дар Сити айни ҳол ивазкунандаи арзандаи Канселу нест. аз ин ҷо метавон ба хулосае омад ки Пеп ба ҳар ҳол ин футболбозро нигоҳ хоҳад дошт, агар фурӯшанд ҳам на кам аз 100 миллион евро. дар бораи Холланд умуман шояд Реал фикр накунад. мадридиҳо нақша доранд ки соли 2024 ба шикори ин ҳамлагар бароянд. маҳз ҳамон сол дар шартномаи Холланд баъди товонпулии ӯ бо нархи 180 миллион евро ба кор медарояд. якумаш то он вақт чӣ гап мешавад ҳеҷ кас намедонад. дуввум, агар Холланд хоҳиши рафтан пайдо накунад ҳеҷ кас ӯро маҷбур нахоҳад кард. Сити бо ҳама роҳҳо ин футболбозро нигоҳ хоҳад дошт. албатта ин ҷо ҷиҳати варзишии масъаларо бояд ба инобат гирифт. яъне агар Холланд ҳамин тавр голҳоро қопча задаан гирад, дар Сити девона нестанд ки ӯро фурӯшанд. вале фаромӯш намекунем ки Реал аст. дар вақташ Кака, Бензема ва Роналду ҳам дар дастаҳои худ чун моҳӣ дар об буданд, аммо якбора дар Сантьяго Бернабеу пайдо шуданд. ливерпул барои пурқувват кардани хатти ҳимояаш кӯшишҳои зиёдеро ба анҷом мерасонад. такрор ба такрор мегӯем ки баъд аз рафтани Жоржиньо Вейналдум нафари арзанда ки пайваста дар ҳаят бошад пайдо нагардид. Тиаго тез осеб мегирад. Валвердеро Реал ҷавоб надод. аз ноилоҷӣ Ливерпул ҳатто Артуроро аз Ювентус ба ҳаяташ ҷалб кард. то кадом ҳад кор бояд бад бошад ки ба Артур вори нимҳиматгар таваҷҷӯҳ кунӣ? оҳиста ливерпул ба нимҳиматгарони бомаҳорат таваҷҷӯҳ карда истодааст то дар равзанаи навбатӣ барои харидории онҳо омода бошад. яке аз вариантҳои асосии нимҳиматгари дастаи Бенфика Энсо Фернандес мебошад. ин нимҳиматгари ҷавон шаҳрвандии Аргентинаро дошта бо дастаи кишвари Португалия шартномаи дарозмуддат ба имзо расонидааст. қарордоди кунунии Энсо то соли 2027 амал мекунад. дар шартномаи нимҳиматгари аргентинӣ банди товонпулӣ аст ки он 120 миллион евро гуфта шудааст. вале мерсисайдиҳо чунин миқдори маблағро ба португалиҳо доданӣ нестанд. онҳо тобистони соли 2023-ро интизор шуда баъдан кӯшиши харидани ин футболбозро хоҳанд кард. ливерпул умед дорад ки то он вақт Бенфика нархи Энсоро арзонтар хоҳад кард. Фернандес дар ҳайати мунтахаби Аргентина дар бозӣ бо дастаи Гондурас дебют кард ва 26 дақиқа дар майдон бозӣ гузаронид. дар мавсими ҷории чемпионати Португалия Энсо Фернандес 13 бозӣ гузаронида 3 голро ба номаш муҳр задааст. нимҳиматгари испании дастаи Реал Мадрид Марко Асенсио метавонад аз мавсими навбатӣ дар майдонҳои сабзи Англия ҳунарнамоӣ кунад. се даста аз ин кишвар ният карданд ки ин бозингарро ба сафи худ ҷалб кунанд. агар қаблан танҳо Ливерпул ва Арсенал хоҳиши овардани Маркоро доштанд, айни ҳол Ньюкасл ҳам ба онҳо ҳамроҳ шуд. ин бор якум нест ки дастаи номбурда ба нимҳиматгари 26-сола мароғ дорад. қаблан ҳам Ньюкасл кӯшиши харидани Асенсиоро карда буд. акнун сухан дар бораи харид кардани Асенсио намеравад. дастаҳое ки ном бурдем онҳо
кӯшиши онро хоҳанд кард ки нимҳиматгари испаниро ба ҳайси агенти озод ба сафи худ ҷалб кунанд. Шартномаи Асенсио бо Реал тобистони соли 2023 ба анҷом мерасад. Тибқи маълумотҳо мадридиён нақшаи тамдид кардани шартномаи нимҳиматгари 26-соларо надоранд. Ин маънои онро дорад ки аз 1 январи соли 2023 Марко метавонад бо дилхо дастаи олам дар бораи ояндаи худ гуфтушунид намояд. Ғайр аз се дастаи кишвари Англия, ҳамчунин клуби Барселона ҳам ба Асенсио таваҷҷӯҳи хос дорад. шӯхии рӯз медонед кадом аст? шайхони сарватманди ПСЖ нақша доранд ки Эспаниолро харида онро аз Барселона беҳтар кунанд. Гуфта мешавад ки мулкдорони асосии ПСЖ Тамим бин Ҳамад Алтани ба президенти дастаи шаҳри Париж Носир Алхалайфи дастур додааст ки масъалаи харид кардани дастаи Эспаниолро бинад. Қатариҳо мехоҳанд Эспаниолро яке аз дастаҳои беҳтарини Испания ва шояд клуби асосии ин кишвар кунанд. Аз ин хабар хандаи кас меояд ва онро доштан хело мушкил мешавад. Якумаш ки барои аз рӯи ҷоиза бо Барселона баробар шудани Эспаниол 3 умри Алхалайфи камӣ мекунанд. Дуввум, агар ҳатто Эспаниол пулдор шавад ва ситораҳо ба он ҷо оянд, ин Барселонаро боз қавитар мекунад. Носир Алхалайфи магар дар бораи рақобати солим ҳеҷ чиз нашунидааст? Гузашта аз ин он ҳама махинатсияҳое ки дар Фаронса мегузаранд, дар Испания Тебас ном шахсе аст ки ба ӯ ин фитаҳоро гузарондан хело мушкил ва тақрибан номумкин аст. Агар шайхҳо чунин сиёсат дошта бошанд, пас Райо Валиканоро бихаранд то дар Мадрид беҳтар аз Реал ва Атлетико шавад. Дар Лондон Фулхемро бигиранд то беҳтар аз Челси ва Арсеналу Тоттенхем шавад. Баъд Душанбе 83-ро бигиранд то дар пойтахти мо беҳтарин даста шавад. Ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ тансият бимонед дӯстон.